Ассалому алайкум бардоро, салом бар ҳама подписчикони канали Афсу Таҷикистон. Бардоро хуш омадед ба канали мо. Дар навори имрӯза мошинои ҳархела арзона қимата мондагием, ҳамашон бо дархости шумое. Дар навори имрӯза ҳастай мошин ВАЗ-2107 ва Мерседес ва хеҷбек, Opel хеҷбек. Бардоро марҳамат видеоро то охирша тамошо кунед. Иншалло ки видео ба шумо маъқул мешавад ва кадоме аз шумо агар мошин, хона, чеки дорад барои фурӯхтан, дар рақамҳои рӯи экран будагӣ дар ватсапи мо сурат ва маълумотро равон кунед. Мо дар намудҳои оянда пешкаши харидорӣ мекунем ва аз ҳар як кадоми шумо хоҳиш менем ки видеоро поделится кунед дар имо, ватсап ва дигар сайтҳо. ҳатман дар видеонавор лайкҳоро бимонед, дар комментария мошине мехостед ки тона номашро бинависед ва дар канал подписатсия кунед. мезгарем ба мошинаҳои фурӯшӣ. Сирожа мошини фурӯшӣ бардоро Opel хеҷбек мебошад ки соли бариш 1997, объеми мотор 1.6, сӯзишвориш бензин, коробка передашаш механика ва дар инҷо соҳибаш гуфтааст ки мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, ягон камдию расход надорад, ҳолаташ хубай, ҳуҷҷатош буд шидагай, утилизатсия кардагай, баллонош 80%, ходовоиш созай. мошин қарор дорад дар ноҳияи Нуробод, нархша 35,000 сомонӣ гуфтааст ки боз савдо ҳам мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мову шумо. бардоро дастгирӣ кунед, дар канал подписатсия кунед, дар видеонаво лайкҳоро бимонед ва ҳатман фикротонро дар комментария бинависед ва бардоро дар комментария бинависед ки кадом намуди мошинаҳоро дар наврҳои оянда бимонем. ҳатман номаша дар комментария бинависед. Сирожа мошини фурӯшӣ бардоро Мерседес, объеми мотор 2.0, солона ҳуҷҷат дорад, утилизатсия дорад, сӯзишвориш бензин, 4 баллон нави пачка, задагӣ пусидагӣ ягон камдию расход тамоман надорад, задни камера дорад. мошин ҳолаташ беҳтаринай, то заҳакай, чӣ қадр ки дар камера дидесен ва касоне ки харидоранд бираванай пеш бо усто бибинаша. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нарша 47,000 сомонӣ гуфтааст ки боз савдоям мешавад. нархи мошин бениҳоят арзонай, состояниш хубай, мошин тозаи навай. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад, нарша 47,000 сомонӣ мека, боз савдоям мешавад. касоне ки харидорен рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран марҳамат барен ва занг бизанен, барен мошинаи пеш бибинен. мошин тозаакай, беҳтаринай, ҳолаташ ягон камдию расход надорад, ҳуҷҷат дорад, солона ҳуҷҷат дорад, утилизатсия дорад. мошина фақат мегирӣ, ҳай мекунӣ, тамом, дигар ягон расход намекунӣ. касоне ки харидор марҳамат. мошини навбатии мо бардоро ВАЗ-2107 мебошад ки соли бариш 2009, объеми мотор 1.7, сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механика ва дар инҷо соҳибаш гуфтааст ки мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, ягон камдию расход надорад. мошин 100% ҳуҷҷат дорад, утилизатсия дорад, ҳолати мошин беҳтарин. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нарша 35,000 сомонӣ гуфтааст ки боз савдо ҳам мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мову шумо. бардоро дар комментария ВАЗ-2107 менависед. як навори дигар фақат ВАЗ-2107ро видео мекунем, мемонем ва дастгирӣ кунем, видеоро поделитса кунед дар имо, ватсап ва лайкҳоро ҳатман бимонед. касоне ки мемонед дар канал подписатсия кунед, дастгирӣ кунед. бардоро наворҳои ВАЗ-2107 бисёртар мекунем. мошини навбатии мо бардоро ВАЗ-2107 мебошад ки соли бариш 2009, объеми мотор 1.7, сӯзишвориш бензин, коробка передашаш механика ва дар инҷо соҳибаш гуфтааст ки мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, ягон камдию расход надорад, ҳуҷҷат тош буд шидагай. сирожа мошин фурӯхта мешавад, пил дар корша, ба ин сабаб мефурӯшад. ҳуҷҷатҳои мошин буд шидагай. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нарша 20,000 сомонӣ гуфтааст ки боз савдо ҳам мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мову шумо. бардоро кадоме аз шумо агар мошин, чеки дорад барои фурӯхтан, дар рақамҳои комментария бигиред, дар ватсапи мо сурат ва маълумотро равон кунем. мо дар намудҳои оянда пешкаши харидорӣ мекунем ва лайкҳоро ҳатман бимонед. касоне ки меҳмонанд дар канал подписатсия кунед ва ҳатман фикротонро дар комментария бинависед. мошине мехозед ки тонам
номуша дар комментария бинависед. мо ҳамон намуди мошинҳоро наворҳоша бисёртар мекунем. мошини навбатии мо бардора ВАЗ 2107 мебошад ки соли бариш 2005, объеми мотор 1.5, сӯзиш вориш бензин. коробка передачаш механикаи ва дар амҷад соҳиба шуфтааст ки мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, ягон камдиву расход надорад, 1 сола ҳуҷҷат дорад, утилизатсия дорад, баллоно пачка, самбуфер кор мекунад, ҳама ҷои мошин 100%, ягон ҷош ягон камдӣ надорад. соҳиби мошин гуфтааст ки устохати биёя харидор бина баъд бихараша. мошин бениҳоят мошини хуба, ягон расход надорад, сирожна сум дар кӯчага, ба ҳамин сабаб мефурӯшаша. ҳолати мошин беҳтарин. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 23000 сомонӣ гуфтааст ки боз савдо ҳам мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мову шумо.